Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз хостам ки борое ки имрӯз мо получат кардем баҳри шумо пешкаш кунам. Анам хел платьяҳои бигем куртаҳои идонаи фасон, маърака пӯшаку тӯй пӯшак. Тамошобино, марҳамат занҳои зебо, вақти ҳаво гарми хушрӯ шуда барои нами куртаҳои фасон вақти ҳамино шудагиай. Ма беҳад нағз мебинем хеле платьяҳои нарядни бошад. Размеро боша ай 42 то 50 ҳам меравад. Нархшон 3000 рубл. Расцветкошонам бинед, необични, ҳамаш фасонак, ярки баҳорӣ. Қатъи на сатро хоҳен сатро отдельно заказ кунед. Нархш боша 3000 рубл гуфтума. Размеро ай 42 то 50. Доставка тамоми шаҳри Россия дорем. Тамоми ҷои шаҳри Россия доставка дорем. Тариқи почта. Ино материалошон бигем ки шифон на подклад. Беҳад хушрӯанд, тай партофта меистанд. Ҷинҷ намешаванд ино. И рементакое ки дамо шикамако мебинед дар миёнакошон, инора шумо метавонед ки набанден. Касоне ки мехоҳанд банданд, касоне ки намехоҳанд намебанданд. Ана остинош резинаки хушрӯ, духчам беҳад мустаҳкамай, рангаш намеравад, тана наметоба, дар об намедурояд, беҳад хушрӯай. Насиб иншоаллоҳ барои ид мама заказ карданиям ки дар ид як куртаи идонаи фасони хушрӯ пӯшум. Ай рӯзе ки мақсад худам кор мекунам, дилам мекашад ки ҳар рӯз як платья, як куртаи нав харам. Хай бисёритон кор мекунед, бисёритон мақсад шавҳаротон дар хизматотонай, марҳамат. Ҳамеша худтона хурсанд кунед. Якчи на якчи бо барои худат бигирӣ, бо тамоман настроение, бо дилат гарм мешавад аз зиндагиро, бо дӯст медорӣ, худат худта дӯст медорӣ. Як чизе ки нав пӯшидӣ, шароитон боша, ҳатман куртои кӯҳнатона нав кунед. Духтаро, ина бинед жемчугако, нигинакои фасон кати оро додагиай. Ана ременча мегирӣ, нигоҳ кунед чӣ хел партофтаи кушоди хушрӯ меиста. Ремент катиам хушрӯай, берементам хушрӯай. Кадом цветеш ки шумода маъқулай, ҳатман размертона бояд ҳар яктатон худтон донед. Баъд дар комментария нанависен. Инами номерое ки дар рӯи экранай, номерои ватсапи май, дар ватсапи ма бинависен. Занг назанен, хоҳиш мекунам. Видеовизов мекунанд, фикр мекунанд ки ма дар ин бозори шудагиам, мегӯянд нишон тиен, ёки размери худтарои ки мегӯянд. Ҳар як кас бояд размерча худаш бидонад. Бо инаи куртаҳо, ай куртаҳо уже ма зарча заказ кардам барои худма. Инаи куртаҳора нимшабафторна получат кардагием, ними дигараш ҳамаш новинка. Ай анаи зарде ки ай дигар мебинем ку, ай анами ма барои худма заказ кардам. Мада беҳад маъқул шид, дар танои моделако дидам, расмакошона дидам, беҳад хушрӯ маъқулам шидан. Материали ё супер софт мегӯянд, креп шифон. Анамо куртае ки ма дар конференсия пӯшидагӣ будам, анам вай материалаш дар тана намечаспа, раҳ мегардӣ, партофтаи свобод намеиста. Остинакошона бинед, чӣ хел необични духтагӣ, фасонак, хушрӯвак. Мақсад дар ҳами шаҳри Россия, дар ҳами берун мебироӣ, хушрӯай да, ҳами курта бо фасони аккуратнаи хушрӯвак духтагӣ. Мақсад бо куртаву буруке ки паплене ки мепӯшем, вай барои дури хона хушрӯай. Хубо дар берун ин хеле куртаако боша, бо охи види одамам хушрӯ метавад ба гуфти ма. Нархҳо ино боша 2500 рубл. Размеро боша ай 42 то 56 меравад. Ай эска то 3XL меравад. Ай 42 то 56. Кадомеш ки шумо дар маъқулай, марҳамат, скриншот кунед, дар ватсапи ма роӣ кунед. Ана размеротона, дар кадом шаҳр зиндагӣ мекунед, ҳамаша бинависед, роӣ мекунед. Ҳамон рӯзе ки заказтона қабул кардам, ҳамон рӯз мақсад роӣ карда чекша равонатон мекунам. Чӣ хеле ки гуфтам, доставка ба тамоми шаҳрҳо ҳастай. Ҳатман духтаро, размеротона бояд худтон донед. Размеротона худтон донед. Ӯ рӯзам якташ нависта буд, мега ки ман размери худат мепӯшум 54, 56. Охи чӣ хел пай? Мега ма чени худам размери ту мепӯшум 56. Размери ма 48-ай. 48-ай, ма 50 мегирам ки хе кушода ки партофта биста. А так размери 56 медонед чӣ хел бусе равноқи дар видео дигар. Ахи бо ма ай наздик дигарам, дар видео одам ким чӣ хел ҳар хел метова, бо ай пеш дигарай одамизод. Инам хай тамошобинон, духтаракои азизи меҳрубон,
бетараф набошед, марҳамат, оптнам ҳастай, оптнам мефурӯшем. Кадомед ки мехоҳед ки оптн гирену, мақсад ҳамсояву дӯстотон фурӯшен, пул кор кунед, опт на мефурӯшен. Ҳатман дар WhatsApp бинависед, ҳамаша мефаҳмонанд.